салом тамошобинони задман нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем ва ин навбат низ вобаста ба моҳияти фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ суҳбате меороем бо кормандони масъули алифбонк Далер Каримов, Сиёвуш Салихов, Суҳроб Фақиров ва Шерзод Содиқов. шуморо нахуст хушомадед мегӯем. саволи аввал ин аст ки вобаста ба муҳимияти фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ чанде аз андешаҳои худро иброз медоштед. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 586 аз 22 июни соли 2023 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ саривақтӣ буда, он бениҳоят аҳамияти бузурге дорад, зеро метавонем гӯем ки ин ҳуҷҷат барои кишвари мо ҳуҷҷати тақдирсоз аст. фармони мазкур ҳамчун давомдиҳандаи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 ноябри 2018 сол таҳти рақами 565 оид ба тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ имзо шудааст ки агар қонунро назар ба қонун қарор кунем, агар дар қарор омадааст ки ҳамин тадбирҳо ба роҳ монда шаванд. лекин фармони мазкур бартарияташ дар он аст ки аллакай ҳатмӣ будани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдии давлатиро қайд намудааст ва талаб кардааст ки ин худ як таконбахш аст барои соҳаи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ. ва албатта ки бешубҳа метавонем гӯем ки айни замон ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар симои танзимгари худ Бонки Миллии Тоҷикистон ва ҳамкорӣ бо ташкилотҳо ва идораҳои давлатӣ аллакай бисёр корҳоро анҷом дода истодаанд ки имконият медиҳад ба шаҳрвандон қулай ва осон хизматрасониҳои давлатиро пардохт намоянд ва албатта ки вақти худро сарфа намоянд. ташаккури зиёд. воқеан ҳам гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ барои рушди иқтисодиёти миллӣ низ як заминаи муҳиме мегузорад. тамошобинони задманд ёдовар мешавем ки дар студия рақамҳои 221 60 41 221 48 24 ва 933 01 01 50 фаъол мебошанд ва шумо метавонед саволҳои худро тавассути ҳамин рақамҳо ба мо пешниҳод намоед ва мутахассисон кормандони алифбонк то андозае кӯшиш менамоянд ки ба саволҳои пешниҳодшуда ҷавобҳои мушаххас гардонанд. саволи дигар ин аст ки гузариши раванди пардохтҳо аз нақдӣ ба ғайринақдӣ аз нигоҳи шумо чӣ бартариятҳо дорад? хуб, пардохтҳои ғайринақдӣ имкониятҳои зиёде ба мизоҷон албатта ки пешниҳод менамоянд ва дастрас менамоянд. агар аз бартариятҳо сухан кунем, мо метавонем қайд намоем ки худ қулай ва осон будани ҳамин пардохтҳо ва тариқи заминаҳои барномаи мобилӣ аллакай рӯз аз рӯз машҳуртар шудааст дар байни аҳолӣ ва истифодабарии он зиёд шуда истодааст ва ин як нишондиҳандаи хуб аст ки худ аллакай тасдиқ мекунад ки барои мардум чӣ аст? осон аст. ва агар аз худи бартариятҳо сухан кунем, албатта ин якуминаш ва аз ҳама беҳтаринаш он аст ки аз дил хоҳ-ҷо вақти худро сарфа намуда инсон метавонад чӣ хоҳ дар ҷои кор, хоҳ гӯем ки дар хона хизматрасони давлатиро пардохт намояд. дуюмаш он аст ки ин дастрас аст 24 соат ва 7 рӯз. албатта ки ин ҳам як кори ҳар як шаҳрвандро сабук мекунад ва албатта ки гоҳе мешуд ки мо пеш вақт намеёфтем ки равем пардохт кунем, ҳозир бошад қулай аст. ва дигараш он аст ки навбат пойдан, дар навбат истодан аллакай аз байн меравад ва албатта ки ин ба ҳама фоидарасон хоҳад буд. дигараш ин ҳамон хароҷотҳое ки то ба марказҳои хизматрасонӣ рафтан ё ин ки то ба як нуқтаи дигаре расидан мизоҷон ё ки шаҳрвандони мо сарф мекарданд, ин аллакай чӣ аз байн меравад.
ин ҳам гӯем ки ба ҳамон як хурд ҳам бошад, лекин як барои сарфакунӣ ба шаҳрвандон чӣ як иқдоми хуб аст. Ва дигараш он аст ки ҳар як пардохте ки аз тарафи мизоҷон мешавад доим сабт мегарданд ва доим дастрасанд ба ҳар як шаҳрванд дар барномае ки онҳо истифода мебаранд, ки ин ҳам як бартарияти хуб аст ки дилхоҳ вақт, дилхоҳ пардохти кардаашонро метавонанд бинанду дилпур шаванд, ки ё ин ки санҷанд. Барои гоҳи шахсоне ҳастанд ки ҳисоби худро мебаранд, бюҷаи худро назорат мекунанд, барои онҳо низ қулай аст, метавонанд доим аз барнома бинанд ва чӣ дилпур бошанд ки пардохташон гузаштагӣ аст, ки инам фикр мекунам як бартарии хуб аст. Ва ин асосиҳо бартариҳои асосие буданд. Агар дигар боз бартариҳо низ ҳастанд, агар дар бораи онҳо сухан кунем, яке аз бартарии дигар он аст ки дар охири соли 2022 аз рӯи омор агар нигоҳ кунем, қариб 82% аҳолӣ аз кортҳои пардохтӣ пулҳояшонро нақд мекарданд. Ва ин фармон ба мо замина гузошта истодааст ки минбаъд мардум чӣ ҳамон маблағҳоро барои пардохтҳои хизматрасони давлатӣ истифода баранд ва албатта ки эҳтиёҷ онҳоро нақд карда бурда ба хазина супурдан низ аллакай аз байн меравад. Ва ин як осонии дигар аст ки ҳар як шаҳрванд метавонад аллакай аз ҳамон корти худ чӣ хизмат онҳое ки дар хизмати давлатӣ ҳастанд, чӣ соҳибкоро ҳастанд, онҳо як даромади муайяне аз тавассути бонкҳо ба корташон мегиранд ё ин ки маош мегиранд ва ҳама инро метавонанд чӣ аз ҳамон корташон тавассути ҳамон ё худи корт ё тавассути барномаҳои мобилӣ пардохт намоянд. хуб, ташаккур. тавре шумо иброз доштед, санаи анамун амалиётҳое ки иҷро мекунанд дар барнома замин барномаҳои мобилӣ сабт мешавад. ҳамин тавр яъне онҳо метавонанд назорат баранд ва буҷаи худро ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ қарор диҳанд ва ин то андозае боис мегардад ки барои харҷи зиёдатии маблағ як мусоидаткунанда бошад. ҳамзамон хуб мешуд дар робита ба он сухан мекардед ки баъзе андозҳое ё ин ки боҷҳое ки нархномаи муайян доранд, муштарӣ метавонад тариқи ғайринақдӣ қабл аз муҳлат онро пардохт намояд? албатта дар ин ягон мушкилӣ нест. Агар тавассути барнома даромада рақами мушаххаси андозкунандаро ворид намуда маблағи заруриро пардохт намоянд, он ба ҳисоби ҳамон гӯем ки шахсии мизоҷ дар системаи дохилӣ рафта қайд мегардад ва албатта ки ҳангоми ҳисоббаробаркуниҳо ин дар ҳама ҳуҷҷатҳо мебарояд ва ҳама ки дар номи ҳамон мизоҷ гӯем қарз қайд намешавад. Албатта ҳангоми расидани муҳлат. тамошобинони иззатманд, тавре ёдовар шавем, дар студия рақамҳои 221 6041 221 48 24 933 01 01 50 фаъол мебошанд ва шумо метавонед ки саволҳои худро тариқи ҳамин рақамҳо ба мо пешниҳод намоед. инҷо суоле шудааст аз номи сокини шаҳри Душанбе Некрӯз Сафаров. чунин суол кардааст ки Q-Ramz чист ва дар кадом мавридҳо истифода карда мешавад? ташаккури зиёд барои савол. Q-Ramz ин як аксес аст ки барои интиқоли маълумот бо истифода аз телефонҳои мобилӣ ва ё дигар дастгоҳҳо ки бо камера ва барномаи махсус таҷҳизонида шудааст истифода мешавад. яъне QR-рамзҳо метавонанд дар ҳама соҳаҳо истифода бурда шаванд, аз ҷумла барои осон ва зуд гузарондани пардохтҳои ғайринақдӣ барои пардохтҳои ғайринақдӣ метавонед мизоҷ метавонад барномаи махсусе ки дар телефонҳои мобилӣ насб шудааст метавонад кушода ҳамон QR-рамзро хонда ва пардохтҳои ғайринақдиро анҷом диҳад. ин як имконияти
бештарро медиҳад барои мизоҷ ки пардохтҳои ғайринақдӣ бо сонияҳои дар сонияҳои кӯтоҳ метавонад гузарад. ташаккури зиёд. ҷиҳати гузаштан ба низоми нави пардохтҳо, яъне ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ то имрӯз аз ҷониби Алифбонк чӣ тадбирҳо роҳандозӣ шудаанд? ташаккури зиёд барои савол. Имконият бошад ман ба ин савол ҷавоб медиҳам. Алиф шурӯъ аз соли 2017 қадамҳои аввали худро барои рушд намудани самти ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ қадам ба қадам мемонаду кӯшиш менамояд ки ба мизоҷон хизматрасониҳои васеъ босифатро пешниҳод намояд. дар самти пардохти хизматрасониҳои давлатӣ бошад, Алифбонк солҳои охир таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда пеш аз ба имзо расонидани фармони 586 якчанд хизматрасонии давлатиро пешкаши мизоҷони худ пешниҳод гардонида буд. Аз ҷумла пардохтҳои хизматрасонӣ, яъне коммуналӣ, аз хона набаромада мизоҷон метавонанд пули обро, пули барқро, шабакаҳои гармдиҳиро пардохт намоянд. Инчунин агар ки шаҳрвандон ба ягон корхонаи давлатӣ ташриф оранд, онҳо метавонанд тариқи кортҳои пластикии худ, кортҳои пардохтии худ ва QR-рамзҳо пардохт намоянд. пас аз ба имзо расонидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯтоҳтарин муддат бо сарпарасти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки давлатии Амонатбонк дар заминаи мобилии Алифмоби имконияти пардохти зиёда аз 250 хизматрасонии давлатӣ аллакай дастрас мебошад ки ин хизматрасониҳо гуногун ҳастанд, ба монанди пардохти андоз, пардохти боҷҳои давлатӣ, хизматрасонии ҳар гуна вазоратҳо. Аллакай агар ки шумо хоҳед шиносномаи нав ба даст оред, шумо метавонед боҷи ҳамин шиносномаро тариқи Алифмоби худи ҳозир пардохт намоед. Пардохтҳо бо муваффақият анҷом дода истоданд. дар самти барориши кортҳои пластикӣ ва ҳамёнои мобилӣ Алиф ҳарчи кӯшиш менамояд онҳоро ба ҳамаи шаҳрвандон ройгон пешниҳод намуда барои осон гардонидани пешниҳоди ин гуна воситаҳо аз хона набуромада тибқи қонунзории ҷумҳурии Тоҷикистон ба мизоҷон пешниҳод менамояд ки мушаххаскунии онро дар заминаҳои мобилӣ ба таври аз хона набаромада гузаронанд. Инчунин ба мақсади васеъ паҳн намудани имконияти пардохти ғайринақдӣ хизматрасониҳои давлатӣ, бонк корҳои таблиғотии тавзеҳотиро тариқи ҳама расонаҳо аз он ҷумла интернет фаъолона ба роҳ монда кӯшиш ба харҷ дорад оиди ин тағйиротҳои муҳими соҳа ба ҳамаи шаҳрвандон расонад. ташаккури зиёд. то чӣ андоза пардохтҳои ғайринақдиро шаҳрвандон ба осонӣ иҷро карда метавонанд? Баъзе нафароне ки замина барномаҳои мобилӣ ва ҳамёнҳои электронӣ надоранд, онҳо чӣ тавр бояд хизматрасониҳои давлатиро пардохт кунанд? ташаккури зиёд барои саволатон. Бениҳоят саволи ба морид. Албатта технологияи муосир аллакай ба мо нишон медиҳанд ки пардохтҳои гуногунро тариқи ҳамёнҳои гуногун, тариқи албатта ҳама он гуна заминабарномаҳое ки пешниҳод мешаванд бо осонӣ қулай ва дастрас бе ягон мамнуият пардохт кунанд ва албатта мутахассисони соҳае ки дар ин самт кор мекунанд ҳамаҷониба кӯшиш мекунанд ки маҳз пардохтҳои ғайринақдиро дар ҳама ҳамёнҳои мобилии худ ҷой кунанд, то ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бе ягон сарф кардани вақти худ, бе ягон сарфа намудани вақти худ ва қувваи худ аз ҷой нахиста ҳамаи он пардохтҳоро пардохт намоянд. ва албатта ҳастанд нафароне ки имрӯз ҳамаи шаҳрвандон фарз мекунам телефони смартфон ва дастрасӣ ба интернет доранд
ва бо кушодани ҳамёнҳои мобилӣ ва пайваст кардани кортҳое ки пешбинӣ шудагааст ва баъд аз дастрас кардан метавонанд пайваст кунанд ва бе гузаштани мушаххаскунӣ пардохтҳои давлатиро пардохт намоянд ки ин бениҳоят як ташаббуси беҳтарин аст. саломат бошед. тамошобинони иззатманд боз ҳам ёдовар мешавем ки дар студия рақамҳои 221 60 41 221 48 24 ва 933 01 01 50 фаъол мебошанд ва шумо боз ҳам метавонед саволҳои худро тариқи ҳамин рақамҳо ба мо ирсол намоед. саволи дигар аз ҷониби сокини ноҳияи рашт зайнаб бибӣ мавлонова пешниҳод шудааст. як замимабарнома дар смартфон боргирӣ намудам. муҳим аст ки аз дигар бонкҳоро низ боргирӣ кунам ва ё метавонам ҳама намуди хизматрасониҳоро минбаъд тавассути ҳамин замимабарнома пардохт намоям. метавонем гуфт ки ин интихоб дар дасти ҳар як шаҳрванд аст. албатта шукрона ки ҳозир интихоби худи ҳамин барномаҳо зиёд аст ва он фазое ки барои мо он муҳите ки барои мо гӯем ки дастрас гардид имконият дод ки аллакай ҳамаи ташкилотҳои қарзии молиявӣ ҳамёнҳои мобилии худро созанд ва пешкаши шаҳрвандон намоянд ва албатта ки аллакай худ чихе ки қаблан низ қайд намудем ҳар як ташкилоти қарзии молиявӣ ҳаракат дорад дар ҳамкорӣ бо амонатбонк ва бо сарпарастии Бонки Миллии Тоҷикистон ин хизматрасониро дар ҳамон барномаи худ илова намоянд ва агар ки ба ҳар як шаҳрванд ҳамон шаҳрванде ки кадом бонке ки қулай аст ва албатта метавонад ҳамонро истифода барад. ҳатмӣ нест ки барои ҳар як хизматрасонӣ алоҳида барнома насб намуда шавад. барои ҳамин ин имконият гӯем ки фароҳам аст ба ҳама ва интихоб дар дасти худи шаҳрвандон аст. бозам сокини ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ далер комилов савол пешниҳод кардааст ки барои чӣ пеш аз пардохти баъзе хизматрасониҳо бақияи қарз дар барномаи мобилӣ нишон дода мешавад, дар баъзеи онҳо нишон дода намешавад? хусусияти баъзеи хизматрасониҳо чунин аст ки дар мақомоти давлатӣ маълумоти муштарӣ мавҷуд аст ва онҳо нишон дода мешаванд. мисол маълумот дар бораи истифодабарии барқ аз рӯи ҳисобченкунаки барқӣ дар мақомотҳо ҳастанд. дар баробари ин ҳастанд хизматрасониҳое ки дар онҳо зарурияти пеш бурдани ҳисоби шахсии муштариён мавҷуд нест ва аз ин лиҳоз ҳоҷат ба нишон додани бақияи қарз низ нест. масалан боҷи давлатӣ барои гирифтани шиноснома, дар ин ҷо ҳоҷати нишон додани бақияи қарз нест ва дар истифодаи ин хизматрасонӣ шаҳрвандон низ бақияи қарзи худашонро дида наметавонанд. ташаккури зиёд. то кадом андоза гузаштан ба низоми нави пардохтҳо яъне ғайринақдӣ барои муштариён бехатар аст? аз нигоҳи худ шарҳ медодед. ташаккури зиёд. пас аз фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ чунин саволҳо албатта ба миён меоянд ва албатта бехатаранд. барои чӣ? ҳангоми пардохт кардани андоз ё ин ки боҷҳои муайян мизоҷон маблағи нақдиро гирифта ба мақомотҳои махсус меоянд ва дар навбат истода онро пардохт мекунанд. то омадан ба мақомотҳои махсус эҳтимолияти гум кардани маблағ ҳаст. албатта аз ин ягон эҳтимолият дур нест. ва як нуқтаи дигар ки баъзан андозҳое ҳастанд ки бениҳоят маблағҳои калонро албатта аз ҷониби соҳибкорон пардохт карда мешавад ва ин риз эҳтимолият ва хавфҳои муайяни худро оид ба гумшавии маблағ низ бароҳ монда мешавад. аз самти бонкҳо гирем, бонкҳо ҳамаҷониба рӯзторӯз кӯшиш карда истодаанд ки рамадҳои дохилии худро дар ҳамёнҳои мобилӣ ва дар он замимаҳое ки нисбати муштариён нисбати шаҳрвандон пешниҳод мекунанд хубтару беҳтар гардонанд ва дар ин самт корҳо рӯзторӯз рушд ёфта истодааст ва шаҳрвандон метавонанд дар ин самт бе ягон мушкилӣ хавотир низ нашаванд. боз як нуқтаи назарро қайд кардан ба морид аст ки чӣ гунае ки ҳамкорон дар боло қайд карданд имконияти дидани амалиётҳои худ ҳаст. яъне таърихи амалиётҳои худ дар ҳамон замимаҳое ки албатта қайд мешавад дидан мумкин аст ва дар таърихи ҳамон замимаҳо
мизоҷон имкон доранд бе ягон маъмуният онро истифода кунанд ва доир ба баландбардоштани маорифи сатҳи молиявии шаҳрвандон ҳамарӯза корҳо бо Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва албатта ки бо дигар ташкилотҳои қарзӣ рафта истодааст ва барои боз ҳам беҳтару хубтар гардидани сатҳи фикронии мардум оид ба истифода намудани чунин хизматрасониҳо албатта наворҳои махсус дар сомонаҳои иҷтимоӣ саркарда аз интернету то ба шабакаҳои албатта телевизионӣ пешниҳод нисбати шаҳрвандон мешавад. барои хуб ҷараён гирифтани ҳамин ҳисоббароваркуниҳои ғайринақдӣ, яъне баланд будани маърифати молиявии аҳолӣ шарти асосӣ ба ҳисоб меравад, чун онҳо бохабаранд аз тарзи истифода бурдани заминабарномаҳои мобилӣ ва ҳамёнҳои электронӣ ва дар ин сурат онҳо пешораи мушкилоте намешаванд. Боз ҳам савол аз ҷониби сокини шаҳри Душанбе Абдураҳим Раҳимҷонов чунин пешниҳод кардааст, ки тариқи корти нафақа пардохтҳои давлатӣ иҷро карда мешавад ғайринақдӣ? бале, бо истифодабарии кортҳои нафақавӣ инчунин пардохтҳои ғайринақдиро мешавад анҷом дода. Яъне тариқи заминаи мобилии бонкҳои худ ҳар мизоҷ метавонад барои истифодабарии пардохтҳои хизматрасонии давлатӣ истифода баранд. Инчунин дар шӯъбаҳои бонкӣ мо медонем, ки дар бораи кортҳои пардохти Амонатбанк айни ҳол гуфта истодаем, метавонад тариқи кортҳои пардохти нафақавӣ метавонанд дар шӯъбаҳои бонкии Амонатбанк метавонанд хизматрасонии давлатиро низ пардохт кунанд. хуб, дар оянда барои огоҳии бештари сокинон аз ҷараёни ҳисоббароваркуниҳои ғайринақдӣ ва осону қулай анҷом додани ин раванд Алифбонк кадом нақшаҳоро амалӣ менамояд? Хуб, ташаккури зиёд. Ҳисоббароваркуниҳои ғайринақдӣ яке аз ҷойҳои намоёнро дар дурнамои Алиф мегирад. Пайваста ба ин Алифбонк корҳои як чанд муҳимро анҷом додааст. Чӣ хеле ки аллакай қайд карда будем, Алиф фаъолона кортҳои пардохтиро барои мизоҷон ва шаҳрвандон пешниҳод мекунад. Яъне мизоҷ метавонад дар муддати кӯтоҳ, дар муддати 10 ё 15 дақиқа метавонад соҳиби корти пардохтӣ шавад, корти миллӣ ё корти виза. корти пардохтиро метавонанд на фақат танҳо тариқи идораҳои бонк дастрас кунанд, инчунин метавонанд тариқи онлайн, яъне аз сайти сомонаи Алифбонк дастрас кунанд. ғайр аз ин, солҳои охир Алифбонк дар самти ҷалб намудани соҳибкорони хурду миёна ба пардохтҳои ғайринақдӣ якчанд корҳоро низ анҷом додааст. Дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ QR рамзҳо ва посттерминалҳо насб шудааст, насб намудааст. Яке аз лоиҳаҳои муҳими ки Алифбонк соҳавӣ дар ин самт ба роҳ мондааст, ин QR рамзи ягона мебошад. ин лоиҳа аз тарафи Бонки Миллии Тоҷикистон амалӣ гашта ба пардохткунандагон яке аз имконият фароҳам овардааст, ки ташаккури зиёд. ва мо бовар дорем, ки бо пешниҳоди ҳамин андешаҳо маърифати молиявии аҳолӣ низ тақвият меёбад. изҳори сипос ба шумо барои баёни андешаҳо ва бори дигар хушомадед. тамошобинони иззатманд, ёдовар мешавем, ки дар суҳбати мо қарор доштанд кормандони масъули Алифбонк Далер Каримов, Сиёвуш Салихов
суҳроб фақиров ва шерзод содиқов. дар ҳамин ҷо барномаи мустақими дар мавзӯи рӯз ба поён мерасад. ба шумо рӯзгори хушу босаодат таманно дорем.